барои шахсони дорои маълумоти миёнаи умумӣ, ибтидоӣ ё миёнаи касбӣ, арзиши хизматрасонӣ дар имтиҳонҳои марказонидашудаи дохилшавӣ ба муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёна ва олии касбӣ дар соли 2023 300 сомонӣ ва барои шахсони дорои таҳсилоти умумии асосӣ 210 сомонӣ ва барои марҳилаи асосӣ аз навбақайдгирӣ ҷиҳати эваз кардани интихобҳои аввал 25 сомонӣ муайян шудааст. арзиши мазкур аз ҷониби Маркази миллии тестӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар мувофиқа бо хадамоти зидди инҳисорӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар гардидааст. дар ин хусус ба Амидховар дар Маркази матбуоти Маркази миллии тестӣ иттилоъ додаанд. довталабон дар имтиҳонҳои марказонидашудаи дохилшавии 2023 бояд маблағи дахлдоро дар яке аз марказҳои хизматрасонӣ ё филиалҳои Амонатбонк ё тавассути барномаи мобилии Амонат Мобайл пешакӣ пардохт карда, рақами расиди пардохтро бо ҳуҷҷати дигари зарурии ба қайдгирандаи нуқтаи ба қайдгирӣ пешниҳод намоянд. бояд гуфт ки рӯйхати муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёнаи умумӣ ва олии касбие ки дар заминаи онҳо барои ба қайдгирии довталабон ҷиҳати иштирок дар имтиҳони марказонидашудаи дохилшавии 2023 нуқтаҳои ба қайдгирӣ ташкил карда шудаанд, дар сомонаи марказ ҷой дода шудааст. ёдовар мешавем ки дар Тоҷикистон марҳилаи асосии ба қайдгирии довталабон барои иштирок дар имтиҳонҳои марказонидашудаи дохилшавӣ ба муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёна ва олии касбӣ дар соли 2023 аз 1 марти соли равон оғоз мешавад.